салом дӯстон, ин ман Неъмат Салимзода бо барномаи Комент Шоу ҳастам. Ба нафароне ки моро нав мебинанд тавсия медиҳем ки ба канали YouTube дохил шуда ҳамаи барномаҳои моро пурра бубинанд. Агар порчаҳои барнома лозим бошад, пас дар шабакаҳои иҷтимоӣ суроғае дар экран бударо ҷустуҷӯ кунед ва албатта моро пайдо хоҳед кард. Хазбек ин ном дар миёни истифодабарандагони Instagram ва TikTok ё YouTube бисёр маъруф аст. Хазбек ин Ҳазбулло Магомедови доғистонӣ аст ки 20 сол умр дошта 93 сантиметр қад дорад. Вай баъд аз навори кӯтоҳе маъруф шуд ки дар он мегӯяд клубника бомба, честно говоря. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин ибора шиори ҳамагон шуду ба тренд табдил ёфт ва навори Хазбекро миллионҳо тамошо карданд. Клубника бомба, честно говоря, самый любимый. Клубника. баъди он обуначиёни Хазбек дар Instagram якбора ба 9 миллион расиданду ҳоло беш аз 6 миллион ҳаводор танҳо дар Instagram дорад. Ногуфта намонад ки шӯҳрати дигари Хазбек аз шоҳ муҳорибаи ӯ бо ҳам тақдираш аз Тоҷикистон Абдурозиқ буд ки қариб аксар инро медонанд. Агар шумо дар Google ибораи клубника бомба, честно говоряро ҷустуҷӯ кунед, пас мебинед ки бо ин чанд калима ҳатто суруду намоҳангҳо эҷод кардаанд. Клубника бомба, честно говоря. Клубника бомба. гап сари он аст ки нашрияи Forbes дар як гузориши худ қайд намуд ки Хазбек ҳамчун миллионер бо асъори доллар мебошад ва ба гуфтаи ин нашрия Ҳазбулло давоми 3 соли охир қариб 2,2 миллион доллар ба даст овардааст. Forbes барои мисол аз қарордоди Ҳазбулло бо UFC ишора кардааст, зеро аз рӯи баъзе далелҳо ин созишнома ба Хазбек 5 миллион доллар фоида ба даст меорад, вале инро расман рад карданд, чун маблағи созишнома махфӣ будааст. Дар зери чунин иддаои Forbes дар шабакаҳои иҷтимоӣ худи Ҳазбулло вокуниш кардааст. Ӯ навиштааст ки ман метавонам бар зидди шумо изҳорот нависам, зеро шумо дар ин ҷо барои мардум маълумоти нодуруст иншо мекунед. Хазбек инчунин аз корбарон даъват кардааст ки ба ин гуна хабарҳо бовар накунанд, зеро рақамҳои эълоншуда аслан асос надоранд.